درود بینندگان عزیز، آخرین تحولات تاجیکستان و جهان را از استودیوی مرکزی رادیو آزادی در پراگ پایم میگیریم. شالگل خوجا هستم در خدمت شما عزیزان. امروز 20 ایول این موضوع را داریم. имом-хатиби масҷиди шаҳри кӯлоб бо ду ҳамроҳаш барои ҳамкорӣ бо шабакаи мамнӯъ ба зиндон маҳкум шуданд. маъмуризаҳои аз ҷониби кумитаи дин пешниҳод гардида расмбардорӣ намуда тавассути шабакаи фейсбук ирсол кардааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғд шумораи дақиқи ҳалокшудаҳо дар сели чанд рӯзи пешрӯ эълон намуд. ҷасади ду занро ҳанӯз наёфтаанд. ва тоҷик матлубот мегӯяд хусусигардонии бозори таърихии панҷшанбе ҷавобгӯи қонунҳои Тоҷикистон мебошад. арзиш баровард. мо дар қарори суда иҷро кардаем. арзиш баровардааст. дар давоми 6 моҳи соли равон 182 номгӯи адабиёти мазҳабӣ аз тарафи Кумитаи умури дини Тоҷикистон хулосаи манфӣ гирифтааст. дар ин бора 22 июл масъулини Кумитаи дини Тоҷикистон иттилоъ доданд, вале номи китобу рисолаҳои радшударо ба забон наоварданд. ин адабиёт ками зиёд аст. ҳамаонро мо ном ба ном гуфтан наметавонем. аслан хулосаи ташхис ин гуна мешавад ки он агар сароҳатан даъват ба сӯи чӣ кунад ё бетартибӣ кунад ё як заминаи барои бадбинӣ байни пайравони динҳои гуногун гардад ё сабаби масалан барангехтани кинаву адоват шавад, хулосаи манфӣ мегирад. ширкаткунандагони нишаст дар шаҳри Душанбе ба такрор аз раиси кумита дархост намуданд рӯйхати китобҳои манъшударо ошкор намояд. рӯйхат ниҳоӣ шудагӣ нест, чунки бисёр ташхисот дар асоси дархости шахсӣ шудагӣ ҳастанд. яъне мо як рӯйхати ниҳоиро надорем ки фалон адабиёт тамоман чи аст? тамоман маън аст. мавзӯи дигаре ки мавриди таваҷҷӯҳи хабарнигорон қарор дошт, то ҳол ба истифода насупоридани масҷиди бузургтарин ё ба истилоҳ масҷиди қатар мебошад. Ба ин савол Сулаймон Давлатзода посухи нав надод. инҷо сирф масъалаи чи аст? масъалаи вақт ё замоне ки ҷонибҳо ба иттифоқ мерасанд, кай сафари ҷониби қатарӣ сурат мегирад. калонтарин масҷид дар Тоҷикистон дар майдони 12 гектар замин ҷойгир шуда аз 4 манораи баландиашон 65 метрӣ, гумбази 47 метрӣ, толори бузург, толорҳои хурди намозгузорӣ, китобхона, утоқҳои сершумор барои ҷаласаҳо иборат мебошад. хишти аввали сохтмони ин масҷидро соли 2009 дар рӯзҳои таҷлил аз солгарди имоми аъзам пешвои мазҳаби ҳанафӣ гузоштанд. даргузашта мақомот гуфта буданд ки сармоягузори асосии тарҳ Қатар мебошад ки барои сохтмони он $70 миллион ҷудо кард. Тоҷикистон ҳам гуфт барои бунёди ин масҷид $30 миллион додааст. мақомоти умури динии Тоҷикистон афзуданд, дар нимсоли ахир ягон масҷидро дар кишвар набастанд. тасмим дар ин замина асосан бо қарори суд ва ё маҷлиси муттаҳидони динӣ гирифта мешавад, гуфтанд онҳо. дар айни замон тавре Маҳмудҷон Раҳматзода аз шаҳри Кӯлоб мегӯяд, дар ин муддат дар минтақаи мазкур як имом-хатибро пушти панҷара андохтанд. додгоҳи минтақаи Кӯлоб Маҳмадсодиқ Саидов имом-хатиби масҷиди маҳаллаи номбои поёни шаҳри Кӯлобро барои ҳамкориаш бо шабакаи мамнӯи хабарӣ ба 5 соли зиндон маҳкум кард. раиси додгоҳ Иззатулло Табарзода гуфт, айбномаи имом-хатиби 28 сола ҳангоми муҳокима тасдиқ ва исбот шудааст. аз 1 феврал то 4 март соли 2021 ба Муҳаммад Иқболи эс тариқи телефони мобилӣ алоқа намуда бо вай маъмуризаҳои аз ҷониби кумитаи дин пешниҳод гардида расмбардорӣ намуда тавассути шабакаи фейсбук ирсол кардааст. ҳамроҳи Маҳмадсодиқ Саидов инчунин Абдуғаффор Раҷабов ва Асламхон Каримов барои робитаашон бо раҳбари шабакаи Ислоҳнет 5 солро дар зиндони низомаш пурзур пушти сар хоҳанд кард. Домулло Холмурод Саидов падари Маҳмадсодиқ Саидов собиқ имом-хатиби масҷиди маҳаллаи номбои поёни шаҳри Кӯлоб гуфт ки аз болои ҳукм ба ҷои шикоят набурдаанд. шикоят мекунем. давлат давлатдорӣ аст дига ки шикоят мекунем. ҳама санами давлат ҳам дига.
عزتالله табарзода раиси додгоҳ гуфт тамоси айбдоршудагон бо шабакаи ислоҳ на якдафъагӣ балки давомдор будааст. дар баробари ин ӯ маълумотҳоро вобаста ба вазъи кунунӣ шаҳри Кӯлоб, роҳбарияти мақомоти иҷроия ҳукумати давлати шаҳри Кӯлоб, кормандон ва роҳбарони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ тавассути шабакаҳои болозикр карда ба Муҳаммад Иқбол С ирсол кардааст. маҳмадсодиқ саидов фарзанди домуло холмурод яке аз рӯҳониёни шинохтаи Кӯлоб соли 2016 имом-хатиби маҳаллаи номбои поёни шаҳри Кӯлоб таъин шуда то рӯзи боздошташ дар ин вазифа кор мекард. ба ҷуз аз ин се тан дар 6 моҳи соли 2021 5 нафари дигар дар минтақаи Кӯлоб барои ҳамкорӣ бо ҳизби мамнӯи наҳзати исломӣ аз 5 то 8 сол зиндонӣ шудаанд. маҳмудҷон раҳматзода, озодӣ, Кӯлоб. идигул Қосимзода, вакили парлумони Тоҷикистон ва раиси собиқи кумитаи кор бо занон имрӯз даргузашт. ӯ 53 сол дошт. баъзе аз ҳамкорони собиқаш ба Озодӣ гуфтанд Қосимзода таи 2 ҳафтаи ахир бо нишонаҳои бемории ҳамагир дар шифохонаи Советскии якум дар Душанбе бистарӣ буд. сабаби расмии марги ӯ ҳанӯз эълон нашудааст. идигул Қосимзода аз моҳи марти соли 2020 узви Маҷлиси Намояндагони Тоҷикистон буд. аз он пештар тақрибан 4 сол дар мансаби раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати Тоҷикистон фаъолият дошт. дар замони раҳбарии ӯ номи кумитаи занон дар матбуот ва дар робита бо тасмиму чораҳои мухталиф ва гоҳе баҳсбарангез бисёр расонаӣ шудааст. яке аз ин танқидҳо ба ташкили рейдҳои фаҳмондадиҳӣ ба занон дар бораи фарҳанги либоспӯшии миллӣ рабт дошт. меравем ба шимоли Тоҷикистон. кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд дар ноҳияи айнӣ корҳо барои рафъи паёмадҳои сели рӯзи 19 июл идома доранд. дар шаҳри Панҷакент ҳанӯз 2 ҷасадро ки дар натиҷаи селхезӣ бедарак шуданд пайдо накарданд. мақомоти расмӣ феълан хисороти расида аз ин офати табиӣ дар водии Зарафшонро эълон надоштанд, аммо ҷузъиёти он дар нишасти хабарӣ садо додааст ки аз Фарзон Муҳаммадӣ мешунавем. бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғд рӯзи 21 июл дар нишасти хабарӣ ҷузъиёти сели рӯзи 19 июл дар минтақаи Зарафшонро шарҳ дод. ҳамчунин ному насаби аксари кушташудагони ин ҳодиса муайян ва шумори қурбонiyonро як адад бештар аз чизе ки эълон шуд номид. дар варақаи иттилоотии ниҳод омадааст ки дар шаҳри Панҷакент ҷамоати деҳоти ёрӣ деҳаи Киштудак рӯзи 19 июл бар асари омадани сел 2 нафари истиқоматкунандаи он Мусаллама Эгамбердиева соли таваллудаш 1968 ва Ором Эралиева соли таваллудаш 1959 зери лойқа монда ба ҳалокат расиданд. ҳамчунин дар чароғгоҳҳои тобистонии деҳаи Киштуда ки аз деҳа дар баландии тахминан 30 километр ҷойгиранд, наҷотдиҳандагон пиёда ҳаракат намуда ҷасади 8 нафар сокинони ин деҳаро ки ба нигоҳубини чорво машғул буда ба ҳалокат расиданд, ёфта ба пайвандонашон супориданд. инчунин ба гуфтаи масъулон 2 занро ки дар минтақаи мазкур бедарак гаштаанд, ҷустуҷӯ доранд. он рӯз дар ҳамин вақту соат дар ноҳияи айнӣ дар ҷамоати деҳоти Урмитан деҳаи Вашанг низ дар натиҷаи борони сел ба хоҷагии халқ зарари моддӣ расидааст. санаи 20 июли соли 2021 тахминан соати 14:15 дар ҳудуди ноҳияи айнӣ ҷамоати деҳоти Фондарё деҳаи Шурмашк бо боридани борон омадани сел ба қайд гирифта шудааст. дар натиҷаи фаромадани сел хонаҳои истиқоматӣ, роҳи мошингузар ва пулҳо хароб гардиданд. ҳангоми гузарондани корҳои бартарафсозии оқибати офати табиӣ ба амал омада дар Патруддарё ҷасади истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Фондарё сокини деҳаи Шурмашк Боронбой Боронов соли таваллудаш 1957 дарёфт карда шуда ба мақомотҳои дахлдор супорида шудааст. аз рӯи омӯзиши коршиносони ҳолатҳои изтирорӣ танҳо дар шимоли Тоҷикистон 293 мавзеъҳои хавфнок вуҷуд доранд ки ҳар лаҳза метавонад ярчу сел ё дигар ҳодисоти табиӣ минтақаи зисти сокинонро осеб расонад. имрӯзе дар 60 адад минтақаи хеле корҳои фаҳмондагӣ гузаронда шудааст. аз лиҳози минтақаҳои осебпазир дар шаҳри ноҳияҳои мо асосан ин ноҳияҳои ашт чхеле ки мо медонем шаҳри Исфара, ноҳияи Деваштич, ноҳияи Ҷаборасулов, Спитамент, водии Сарафшон ҳамашон аз минтақаи аз ҷиҳати фаромадани сел омадани тарма минтақаи осебпазир мебошанд.
در نیمه اول سال 2021 در ولایت سوغد 331 حالت فوق‌العاده ثبت گردیده است که در آنها 67 نفر به هلاکت رسیدند. مبلغ زیان آن تقریباً 22 میلیون سومانی معادل نزدیک به 2 میلیون دلار آمریکایی حساب شده است. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند. намояндагони идораи тоҷик матлубот пас аз тақрибан 2 моҳи таҳқиқоти радиои Озодӣ гуфтанд ки бозори панҷшанберо дар Хуҷанд бидуни музояда ё тендер ба 4 миллион сомонӣ камтар аз 400 000 доллар фурӯхтанд. Радиои Озодӣ ҳанӯз моҳи июн санадҳоеро дастрас карда буд ки бинобар он муассис ё молики бозори панҷшанбе ширкати сохтмони меҳан аст, вале ширкат моликист маълум нест. нишасти матбуотии масъулони тоҷик матлубот низ ба ин пурсиш ҷавоб надод. тафсилот дар гузориши барои Суфи ва Алишер Зарифи. масъулони тоҷик матлубот дар нишасти хабарии ин ниҳод дар Душанбе гуфтанд, бозори панҷшанбеи Хуҷандро ширкати сохтмон меҳан харидааст. ба пурсиши хабарнигорон ки чаро музояда сурат нагирифт, Хуршед Раҳмонзода, муовини раиси ин ниҳод гуфт, бар асоси санаду қарорҳои дохили идоравӣ чунин салоҳиятро доранд. ӯ таъкид намуд, ки барои харидани бозор як ариза ворид шуда буд ва онҳо низ бозорро фурӯхтаанд. вай бинои асосие ки буд бинои тоҷик матлубот буд, арзиш дошт дар тавозун. суд ҳама ҳуҷҷатҳои вайро омӯхт, арзиш баровард. мо дар қарори суда иҷро кардагим. арзиш баровардааст. ча қадар ки болонархи моддаст тоҷик матлубот фурӯхтааст, ин вай ихтиёрдори тоҷик матлубот. муҷтамаи панҷшанбе яке аз кӯҳантарин бозорҳои осиёи марказӣ ва аз рамзҳои Хуҷанд пас аз 21 соли хусусӣ шудан ва ҳам як соли кооперативи нимадавлатӣ будан 14 апрели имсол аз нав ва бо як шеваи махфӣ хусусӣ карда шуд. иттифоқи тоҷик матлубот бо ба самтон расонии ҷамъият ва ташкилоти ҷамъиятӣ аст ва дар дораи қарору фармоишҳои фарз кардем аз тарафи раёсат мешавад, шӯрош мешавад ё мақоми олиш анҷуман аст, рафтор мекунад, низомнома дар бораи фурӯши иншоотҳо дорад ва ихтиёрдорӣ мекунад. ягон вай нест инҷа моликияти худаш аст. мехоҳад мефурӯшад, мехоҳад иҷора метиҳад, мехоҳад ба ягон шахс вобаст мекунад. бозори панҷшанбе бори аввал дар соли 1999 аз тарафи соҳибкор Абдураҳим Исмоилов бо пули муодили 80 миллион сомонӣ харида шуда буд. соли 2020 мақомот дар ҳуҷҷатҳои ин хусусигардонӣ иштибоҳе ёфтанд ва онро ба соҳиби пешинааш Иттиҳодияи тоҷик матлубот баргардонданд. бозори панҷшанбе дар канори маҷмаи масҷиди шайх Маслаҳиддини Хуҷандӣ ҷойгир аст ва соли 1964 бунёд шуда дар он наздики 1300 соҳибкор фаъолият мекунанд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. ва ҷамолиддин Нуралиев, муовини аввали раиси Бонки Миллӣ ва домоди раиси ҷумҳур гузориши OCCRP дар бораи таъсир расондани ӯро ба фурӯши саҳмияҳои ташкилоти Имон Интернешнл беасос хонд. Нуралиев имрӯз зимни нишасти хабарӣ гуфт, касе аз Бонки Миллӣ ба моликони Имон Интернешнл фишор наовардааст, то онҳо саҳмашонро фурӯшанд. 2 ҳафта қабл маркази пажӯҳиши фасод ва ҷиноятҳои созмониёфта дар як тадқиқот навишт, Бонки Миллии Тоҷикистон муассисони ташкилоти Имон Интернешнлро маҷбур кардааст ки бо нархи арзон саҳмияҳои худро фурӯшанд. ба гуфтаи раиси Бонки Миллӣ, хариду фурӯши саҳмияҳои Имон Интернешнл дар асоси дастурамал сурат гирифтааст. бинандагони азиз, фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. Сипос ки то ин лаҳза моро тамошо кардед. ёдатон наравад ки фардо шуморо бо хабарҳои нав тоза интизор хоҳем буд. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдорад.